Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз мо тайёрӣ дидестем. ҳозир мо бояд тайёр шавем. Хонаи пазанда таҷик меравем. Ман дар ин ҷо либосҳои бачама тайёр кардам. ҳозир инҳоя мепӯшонаму баъд мо тайёр ки шудем, уже роҳ ба сафар мекунем. Бо мо бошед. Каме ҳам бошад, ман мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам. ин либосҳое мебинед. Ман ин либосҳоро барои писарчаша гирифтам. Хостам ки кӯдакча хурсанд шавад, каме ҳам бошад. Ин либосҳоя дар рӯзҳои нағз пӯшад. ҳозир ман падаркаро тайёр мекунаму баъд ба роҳ мебароем. Бо мо бошед. Якҷоя меҳмонӣ ба хонаи пазанда таҷик меравем. ана мо қариб расидем. ҳозир мо медароем хонашон. шумоям бо ма бошед. ана аллакай мо расидем. имрӯз мо бо ҳамроҳи пазанда таҷик 1000 подписчикшудагиашонро ҷашн мегирем. шумоям бо мо бошед. якҷоя ҷашн гирем. бо ҳамроҳи пазанда таҷик хостем ки каме дар берунҳо прогулка кунем. ҳамихел ҳама каса берун баромадем. каме гаштем дар шаҳри инҳо. бениҳоят ҳаво гарм буд. мо прогулка кардему акнун хостем ба хона равем, барое ки ҳаво бениҳоят гарм аст. Ба ҳаматон хай.